дили модар унвони филми наве ки аз ҷониби коргардони ҷавони муассисаи давлатии телевизиони синамо Субҳон Шарипов рӯи пардаи синама омада, аз тамошои ин филм ҳазорон нафар баҳраёб гаштанду баҳри худ ғизои маънавӣ гирифтанд. Албатта модар барои ҳама азиз асту дили нозук дорад. Филми кӯтоҳметражаи дили модар маънии баланд дораду дӯст доштани модарро инъикос мекунад. Як чиро пурсам устам? бемалол пурсидан гир. охирон маротиба кай ба иёдати модар рафта будӣ? дар гузашта фарзандон аз шармандагӣ дар назди ҷомеа метарсиданд ва ҳеҷ гоҳ намегузоштанд ки падар ё модарашон дар хонаи пиронсолон умр ба сар баранд. супоридани падару модар ба хонаи пиронсолон фоҷиа буд. ҳоло шумораи онҳое ки ба ин тарзи муносибат, яъне фарҳанги ҳурмату эҳтироми волидайн бетафовутанд ва падару модарро нигоҳубин намекунанд зиёд шудааст. дар филми дили модар дида мешавад ки ҷавони бо ғурур ва дорои шароити хуби зиндагӣ ки худро серкор мегираду ҳатто ба фарзандони худ аҳамият намедиҳад, модарашро дар хонаи пиронсолон гузоштаасту парвое надорад. салом оча. ман ин шаб барояд дуо хонда натавонистам. аҳволам вазнин буд. проблема рӯи проблема. ҳайрон шудам, намедонам чӣ ягон кор бародам. коргардон мегӯяд мақсад аз офаридани ин филм дар он аст ки мисли пешин ҷавонон шарм доранд, нагузоранд ки дили модари хешро биранҷонанду онҳоро бурда дар хонаи пиронсолон гузоранд. модарон то ба пирӣ расидан умри худро сарфи пешрафти кори фарзанд мекунанд то дар пирӣ хор нашаванд. вале афсӯс, ҳадафи мо ҳам аз омода сохтани ин филм дар он аст ки ҳушдор сохтан ба он тоифа одамоне ки дар сар фикри чунин фикри ботилу ғалатро мепарваранд. дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон нигоҳубини кӯҳансолону кӯдакон, хосатан волидайн, қарзи фарзандӣ шумурда мешавад. аммо дар гузашта фарзандоне ки дар парастории волидайни пиронсоли хеш кӯтоҳӣ мекарданд, аз сӯи ҷомеа мавриди накӯиш қарор мегирифтанд. дар воқеъ офаридани чунин филмҳои кӯтоҳ то ҷое метавонад чунин амалҳое ки аз ҷониби фарзандон сар мезанаду модарон дар хонаи пиронсолон чашм барои фарзанд ҳастанд пешгирӣ намояд. бояд гуфт офарандагони филми дили модар ҳам нақша доранд ки бо дастгирии муассисаи давлатии телевизиони синамо офаридани чунин филмҳоро зиёдтар намоянду дар тарбияи аҳли ҷомеа саҳми хешро гузоранд. мо гурӯҳи эҷодӣ аз тинҷу оромӣ истифода бурда бо дастгириҳои аҳли раёсати муассисаи давлатии телевизиони синамо кӯшиш мекунем то аз тамошобини зираки имрӯзи синамои тоҷик набароем. қадри модар гар бидонӣ соҳиби давлат шавӣ, хоки пояш гар бибусӣ дохили ҷаннат шавӣ.